ширкати Софсавдо то соли нав тахфифҳои худро эълон мекунад. Дорҳои табиӣ аз ширкати Софсавдо барои нест кардани доғҳои рӯй, рехтани мӯи сар, баровардани риш, зиёд ва кам кардани вазни бадан. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Русия. Аз номи мо гап занед, ҳатман ки ба шумо скидка мекунанд. Шумораҳо барои маълумот дар рӯи экран. Салом алейкум бародарон, ма Парвиз, шумо навора тамошо кардед на канали Тоқи ТВ. Акай Саид, хуш омадед ака. Раҳмат, салом алейкум тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Тоқи ТВ ва ба фикри ман ин навора шумо уже 10 соли нав мебинен. Ай сабабе ки кори бачаҳора ман медонам чӣ хел бисёрай. Мумкин видео дер буре? Видео дер мебуре. Соли нав гузашта хайр. Соли нав гузашта. мо аз 2020 даем ҳамара ба 2021 табрик муборакбод мегем. Раҳмат калон Акай Саид, дуруғ тофтаг ака. Короче, ами барномара мо фақат нуктем ами клипи Мфавика мисол як просто мебинем, менем гап мезанем. Рости гап ами клипата ҳозира тамошо накардам ака. Тамошо кади ростша бугу? Ман рости гап ҳамун як клип шанидаги Мфавика. Дӯст будан хубай, чем будан хафа. Баъд явай фаҳмидем ки дига диданам дар кор нест. Раҳмат калон, шукр мекунем. Ай сабабе ки Фавик ай нохриша клипрориш бисёрай. Успед намекунем клипҳои вая нигоҳ кунем. Агар ҳар як клипи вая бишнем хали таҳлил кунем, Тоқи ТВ маҷбурем таҳлили клипҳои Фавик ном канал. Булушка мехӯра Фавик ном мехӯра. Рафтем, мерем ака тайёрӣ? Давай. Спонсор клипа Сунат Шарипов. Нафаҳмидам. Ой, ваяйку, Big House. Братик на разобрать, почти арусики портовка барелой. На соли, но мехом там на собаса федостом. Дышим бешава гелистом. Душман боши дуристом. Мадаки на бед ёфтан ҷавоби и чистом. Тайёшин 1 2 3 када пасти қатита ҳайф дӯстӣ. Ман нишон додам када чӣ ҳастӣ. Дар болот кор кун, шанса неупустӣ. То нагирай гардана, рэп да венам, рэп да ма венам. Кор нагидам мешава проблема. Бига, AK Jam. Ором ором ире пай. И масулотамо ман дигай. Барои качатка. Мана якум бора биг рэп хониш маъқул шуда. Мада дуюм бора. Кадом якум боши? Я бор дига клипай ва ёки ҳам хел лайфай дар дарни студия чизе ҳам хали я инами стил кати хондеста. Ман надидам за инами стилиш зебидаша. Чи ба мухлисои рэп да ҳами чиз маъқул нест. Хотя агар рози ҳами зарубеж кадеса боша зарубежа қабул мекунанд. Тоҷики хидмона не. Якма мехона дига стил хади мехон. И вообще стилиш гангстай бад ё тонистаг ҳамин трекша хонда. Зур бига. Зури ба. Дани гӯша гардантай ба монанди имавод оли чантай. Ором ором ире пай. И масулотамо ман дигай. Барои качат кардани гӯша гардантай ба монанди имавод оли чантай. Дилам парай, ай талантам. Репа сақа педам бояд на сараш натам. Хит кардиё ки не, ҳама вақт дорам ақлам бе. Да хунам дромадаи репи сабили. Реп нанависам наборам мешавам асаби. Сум нагуфта мо рэп кадем. Бедруби чанка классика от рэп кадем. Рэп чиай, нишонаш додем чанд каста. Ози камай, бухонам ва ғаз када. Пешравим, ози аста как нада. Шамоли рэпам безебай ай кар нада. Ай ма бовари дора, камшет акон. Ки рэпа микрофоном, вирус ёб агон. Ай ма бовари дора, як гала мухлис. Соли ба барор бадаги, датабис. Ором ире пай. И масулотамо ман дигай. Барои качат кардани гӯша гардантай ба монанди имавод оли чантай. Ором ире пай. И масулотамо ман дигай. Барои качат кардани гӯша гардантай ба монанди имавод оли чантай. Tamam. Hadi devam dur fikir.
که اول ما گپ زدم که با تو گپ زدیم سال ما 18 نداشتم خیلی سعید ایمینا بیگ دا سروش دا خیلی دا اینمی کلیپ ما دا 23 گوی من خوش شد بیگ من خوش شد برای که فاوی چیزی میکرد من همو کردم خیلی با کلیپ شد همو چی میگم خیلی همو خیلی استیل своем репертуаре مقصد او دیوید نکرده همه دانستم که همه خیلی میکرد تمام نو بیگ اشتراکی Big respect насчет сценария клип. Новый трек «Эксперт». Чиба новый трек «Эксперт». Мана медунум, хотя трек да буре дига чева. Чиба да сценария клип ограбление рафтистаю, но да буре их тариф кния. Хай мумкин пулой рэп автои нагрифташон нагрифта гиам бачо. ممكن تبقى مو رابي توجيكا خلي كان انا نظر دارم ограбит кадам. خیلی نمیدونم. نه وریت دادی خدا سیف شو خواستم داره. برای که آدمایی که اولیگ نمیگن همونجا اشتگیان هستندین با کی بود اونجا. بدیلی هوایی شیده اگر هم پول نتوری دیزده باشن. نه وای کلیپ وای پول لکه با فکرم فالشیه برای که در چند ویدیو چاشم. اکه فهمیدم. وای پریکولای مقصد. معلومه اکه دادی خدا پولش از چیکار میکنه وقتی کارگروش هم میگه اولیگ به اولیگ اگر کار کنین. سیف خریدگی ما دبده دایو دسته 350 سوم دکاس خریده بده نه ریال نه این قیمت پول بدم چنا او چنو بد اون چنو میکردن میشی باور میکردن پاپالام نه که نکردن خلاص в общее впечатление ма ойди клип дегустатор исполнения full хай клип качество сценария так себе джой вайзур дегустатор зур сигарета чӣ мегӯям габана туда-сюда хеле мегӯям акаҷон текст клип сценария общий артистизм яму бачакҳо ман мегӯям та баҳомон не вообще общем бугу худо диди чия бугу баҳошон амон туруса амачида тексти дегустатора уха баҳо дан наметонам ай сабабе ки аму наму стили навай текстам баҳомон стилиштан баҳомон адельна баҳомон даган текст да адельна да фавик баҳои баландтар мемонам барое ки ма чотка фаҳмидам вай чӣ гуфт хулас тексти фавик 10 ай дегустатор 7 стил ай дегустатор 10 ай фавик 5 артистизм дегустатор full ман намедонам хеле бесконечность ами хитои чапанаемони ранги бесконечность меше full чорка хай фавик в своем репертуаре ман мақсад чи хафа кардани нестем фавикау ҳаму чизера ки да ҳама ҷо мекунад ҳаму хали кард хулас фоное ки интихоб кардагӣ ман намедонам сценариотума ки мекунад ки мега шуморо дар ҷо чӣ кор кунен агар ягон одами дига куна дегустатор да зур идея падават кадай теда безеб не ки агар хитон интихоб куне дегустатор зур интихоб кадай ты безеб додар артшон да яҷан иш дафеш оина кадай иш дафеш деволну парихма хири ислома мақсад гӯш ба тексте хонда истаи ба стиле ки хонда истаи ба тексте ки дегустатор хонда истаи типа наун ваяй ку я наркобарон номиш чи буд эскобар боли типа сигарета мақсад вай сарпас кисе вай проблемай вай да вай безеб кунам мепаронанша хали хонда истаи зебида короче ҳамун чиз зебид ама хел мекунам фавик да назебид намедонам а сценарияи клип баҳо 3-4 ҳамхеда хулас барои клип худши клип ҳамаш шкала 1 то 10 гирем давай 10 барое ки лицои знакоми бисёр ба дишей доди худо ҳусниддин медонӣ асри 11 ис уже нигоҳ дорам мақсад бо ки буду ҷада унау калашник хай дегустатор доди худо фавик худаш бо рекламаи унау ҷои сарпас куна ништяк бас снат шарипов походу главный спонсорай миннатдорем ай снат шарипов ки дасти чӣ мегӯянд дасти кушодаш ба ҳама тарафо расидаиста акай саид в общем ами клип на канали фавик ай фавик аста просто да клипш бигаф хайрот кардага агар ҳисоб кунем да то вообще фавик да чӣ гуфтани бароям клип общий хели фавик да чӣ гуфтаним ки
мумкин гапҳое ки ҳозир ман задумшам ҳозир оиди ҳамин тема гуфтем маъқулш нашава не ки ҳамин фитам хиёл мекунам ранги батлай фаҳмидӣ ту вақте ки я одам мехонӣ дидести вай чӣ хеле хондесай ту бояд дафони вай ту зуртар кунӣ бо тимболи вақте ки клип мешавад ту бояд обрута фикр кунӣ ку барои ҳамин чӣ гуфтанем ман нагуфтаистам ки безеб просто чӣ гуфтанем ҳаракат кунад зуртар кунад тамом биёи хе мекунем дар ҳамин барнома як қоида медорем клипа нигоҳ мекунем ҳамар хел оценка мекунем ба мегӯем ки мисол агар ма ранги продюсерский центр мешидам ҳамин клипа чанд сумда мехаридам фаҳмидӣ чтоб айноми ма бирояд типа ту ҳамхали персонажи типа персонажем ки клипа мехарам не ки ман намехарам дава ина сар не идея зур инам клипа хид сиём канам фақат мехарам клипа тайёр кунам мисол қатина у мисол операториш қати продюсериш қати на клипа сохтам тайёр кард как бизнесмен ҳамя чанд сум намехарид чӣ идея чӣ гап мезанем вақти хариданда ҳамя та прилагат кунам ки акай сайд ина клип дар каналат чанд сум мехарид вақти ҷавоби ту дар мегар 2000 сомон барои чӣ сабаб фабик барои чӣ мегар яка чокади мегар барои чӣ чокади мегар барое ки ба фикри ман ҳамин клип ай 2000 сомон зиёд намеарзад и 2000 сомон на танҳо ай ҳисобе ки ман ай ягон чи мебурорум худат медонӣ ки ютуб чӣ хали ай агар ҷаҳатоша нигоҳ кунем и вряд ли дар ютуб 2000 сомон мета фақат барои кори операторӣ расходи кардагӣ ва барое ки бачаҳо бираванд ягонҷо бишинанд як пиёла чой бихӯранд клипи қиматтарини ки чанд тайфари кардага кадомша камтар қимат мехаридӣ ай дидагиёмон кадагиё шуд худ дидагӣ ҳамун клипи вайша ғамдеграундша клипи ғамдеграундша мумкин я 5000 сомон мехарид нормале барое ки темаи не только клипиш зурай хали темаи шумния скандальни темае фаҳмидӣ лекин агар медонисти 600,000 просмотр мегирифтам 5000 мегирифтем барое ки ва 600,000 5000 намебурора лекин батл мешин мебурора зардак зада мешавад зардак хоб раҳмати калон акай саид барои қагар суҳбато ибод клипи эмфави камтар дер мебуроя худам дер сиёмкаш кардем раҳмати калон саломат бошед зинда боше аку мо амуқа эксперт нестем гуфти номи ин трека я барнома я фикри моай фикри шахсии моай ва шояд меган я шоҳ будагия дар як вақт советникое ки фақат чизи вай медодиянша меган ираи халика ираи халика ираи халика ай ҳамхали советникоша 10 та советнике ки мисол як кора кун мегуфта ва ёда 1000 сумёлик медода як советнике ки ира нака ура нака и хали меша у хали меша ура 10,000 танга медода ва и советникош меган чи ба охи мо да вай 1000 танга метем мо да иқа фикро идеёи зур метем ида 10,000 танга мети гуфта ю гапое ки у мега мара ай хатогиём вай мекунам ислоҳ мекунам шояд ҳамин гапҳои мо бачаҳо ягон хатогишона дар и клипи навбатишон ақаллан як хатогишона ислоҳ мекунам хоб раҳмати калон саломат бошед барои тамошо зинда бошед нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред.